Салом алейкум. Шумо дар канали Нигматов, дар барномаи суҳбат бо Нигматов. Имрӯз як шахсията даъват карда будем. Ростига пеш аз соли нав буд. Гуфти рӯз мебиём пагам мебиём, рӯз пагам мебиём, намедонам куҷо шуд. Даракашам гум шуд, мо нафаҳмидем дар куҷоае. Рӯзои як 3-4 рӯз пеш мо запис кардем Лендмастера, мумкин баъди ҳамун дидани ҳамун омад не. Хай ки гуфтем Лендмастер гуфт ки бача хизмат рафтага. Хай дар барнома як одаме ки бовар кирд, гапи мора дариқ надошт, гапи мо дар замин намонд. Омад дар барномаи суҳбат бо Нигматов. Ай хизмат. Хуш омадӣ Стёпа. Ина бачак омад, бачак хизмат карестай. Чӣ қадар корот? Ҳама сос ё настроение? Мега грипп шуда. Кам. Салом алейкум ҳама каса, мардуми интизор. Ҳами ҷо даем бачаҳко зиқ наше. Кадоме ки мақсад фикр кард ки ба ҳами алоқаи мо канда мешава. Не иншоалло ҳами ҳар ҳафтарам ки нашиде ҳафта пас ҳаракат мекунем, трекҳои нава барои шумо мебурем бачаҳко. Хай дар ҳамин наздикиҳоем ҳами дри душанбе даем. Хизмат аз душира майда гузаштеста. Стёпаҷон, чӣ шуд ки хизмат рафтӣ? Чӣ сабаб чӣ шуд ки ягон ҷо қапидаанд ё ки давравон хай як чиз бош сабаб бошад ки ту дар хизмат хоб мехеси дар хизмати? Акавай туғри шида михе худованд хостак. Хай уҷарам гуфти гапо одамо зиндагӣ мекунанд, ягон ҷои зазориш неста. Ҳамин главное ки хита дар ягон ҷо бойнати мақсад. Иншоалло осиш 100% мешавад. Шур қабул кардан охир? Иншоалло. Ҳамин Лендмастер ки мо гап задем нашуд оиди батл пеш аз хизмат ва отменит шуд ё баъд аз хизмат ҳамин кор шуд? Вай ман ҳамин то ҳозира рости гап намефаҳмам. Ҳамин батла вроде би ман ҳамин тарафи худам 100% гуфтаистам ки биё ҳамин чиза бигзаронем. Ай тарафи соперничества як рӯз ҳаст соперник, як рӯз дига бо отказ мешава, як рӯз дига бо дига кас визов мета ки мақсад ва ё ажидат каиста будам ки ман ягон соперники нав саркардагия ё ки ягон мақсад ни в своём уровне ман батл мекунам ки ман гуфтам намешава ихе мақсад. Биёр ягон конкретни сопернике ки ман қатъивай кайфияти ҳамун батла барам, мақсад марам дамж бигирам, ҳамун батли худам незабываеме бигзара ақаллан ҳамин як соли охирда ки нашиду тарик баъд ба ҳамин бона ҳамин чиз уже бигем барҳам хӯрд. На сабаб барҳам хӯрдани батл и пеш аз хизмат буд. Ма по-любому батл мебуромад. Фарқ надорад. 2 сол пас мебурем батл. Аки 2 сол пас уже боша ҳамун темаи батл чувоне. Баъд чӣ қадар рост шуд хизмат чӣ қадар буд хе? Вақти соат кайк мехости мехести рост шуд. Ози чӣ хела охи? Ози хай бо дига уже зиндагӣ дига хеш 2 сол. Хай ма ин чизоро нақл накунам мешава. Ин хизмат ҳама медонад ки аз дисциплина хеша дора. Вақти соати хестан, вақти ховро кардан, мақсад қатор, строй, сус, оли ма хмам недаканса вай разбираться мекунам. Думо шуда хизмате. Думо шуда хизмате. Ту баъди амо ки интервю Ленда диди омади ё ки ту ҳамун вақти мо гуфтагӣ будем ҳамун вақт қабул карди ба вақти холиёфтӣ омадӣ? Ман ҳамин ки мекардам мисли хамиданием братан. Ҳамун гапе ки мо қарзи декабр баъд пеш аз декабр гуфтагӣ будем та ҳамун вақте ки гуфтум та ту гуфти ҳоли мебиём гуфтию хай гапи мо рад накарда ина омаде гап нест на вақт. Худо мо фикрам ки Ленда ҳамун гапи нитоҷ гуфтагӣ не ки дар барномаи Ленда ҳамун гапи ганда гуфтагӣ нестаи шав не ки Стёпа мега ки ман 2 сол пасам буром агар ҳамин тема боша мега ма батлма давом метим мега. Хай такшту Ленд 2 сол интизор шав ин мардак визив тура тозира қабул карагия мега 2 сол пасам ман сером ки батл мекунам. Аки соперникиш уже фарқ надорад. Ленда ҳозира бо текст нависира тайёр накунад. Хай ки уша худаш медонад. Уз шивай туғри ҳамин батл бе мо намегзара. ҳамин батл боша мо ҳамун ҷоем бачаҳко. Баъд ҳам як ту рафтӣ да ту рафти хизмат хонагиё чӣ хе ба фикр меаз зиндагии хонагии худат мебурди як кори худат мекарди хона ози чӣ шуд? Вай ҳамин худованд ҳамара ризқша мета братан. Аки вай бидагия ягон ҷои чизшам неста как нада гузаштеста бе ҳамурам ҳамиҷада мақсад чӣ бигӯм зиндагӣ рафтеста серона хонагиё кати? Хонагиё иншоалло как нада мегзара рӯзшонаво ба хизмат аки уже ягон роҳи чизшам неста мақсад хизмат
аю خدمت بودش уже که خدمت айб گرفتن мешава در کن خدمت بود هر شخصیت کنه 2 سال 100%. این خدمت وطن مادر گفتی برای وطن خدمت میکنی برای اون کسی دیگه نه بعد قپیدن да бурдан خدمتم رو افتاده شدی گفتی من رپ بس میکنم بعد خدمت دیگه نمیکنم нея ҳамун мо мақсад омадестем ку камкам ҳамин бо воляра дидестем я ҳафтада 2 ҳафтада я бор шанбе якшанбе ёки ягон уже трек هم тайёр кардести трек дорум уже иншолло паго дига треки треки намебурам видеоша кардам дар хайна гуфти ки дар канали стёпа тайёр вайша интизор чаен треки нави стёпа и даже ро афтода нашда хизмат рафта ки хизмат ҳама мера одаме ки хизмат дар реп рафтаган хучо медона одаме ки дар хизматан хучо медона марда ки дар хизмат агон чини давол сана дора 100% мега ду мош гузашта ки 22 моҳа ки дигаш монда ҷига меса ки 22 моҳа гуфти ки ами як тобистон бе уже истис мекини уже ай сол мебини ва дисол на уже марда як сол уже гузашт репи ба наздикӣ мебарад чӣ тема репи клубния ман ба забони русӣ хондагим як куплет баъд деҳқонӣ кия кабир як куплети дига задагия тоҷикӣ темаи клубния хеле сози бада ба наздикӣ ҳам мебарад уже тайёра ҳами сабаби да вай дар дарини ами батл даромадан чӣ хеша ту аввал батл карда буди ё ки ягон хел буди ки ба темаи батл дар даромада не ман 2012 сол фақат ба ҳамн пеши хидм ҳамн рости хидм хати реп хонда мегаштам ба ҳамн круги хидмона барои чиста ман мардак бори таси пароси гап гу ман вообще номи тра намедонистам мардак бо репирои ки медонистам ман тра кати клипа вай кардак будам эмон буд ба фикрам mp3 буда ко клипшам буд клипш буд та клип дар дур стройка мехон баъд дар та клипу дар дур стройка сирхзане хоб баъд амҷа дидам ки бача кадом аст ки пешравӣ кадиса батл ба гуфти ту мухлис бояд чӣ хел рафтор кунад дар батл охи бояд ҳамира ҳамчун ҳамн батл қабул кунанд ки ҳамин рӯз ҳамиё муҳорибаи сухана мақсад мекунанд пагуда уже гап мурдагия ҳам дар байни ҳамун реперо ҳам бояд дар мухлисоро ҳамо мурдагӣ боша просто то ҳамун рӯза як хизиқи хича дора ки ку ки мақсад ба сухан ҳамунҷо дар ғолиб мебинад баъд одаме ки сар ба сар мешаванд ҷамъ мекунанд мушкат нишон медиҳад ки ман мухлисам дуруст ё нодуруст не конечно нодуруст значит и ай тарафи шумо нест не мо дар ягон вақт миллатпарастию маҳалчигиву хеле темора кардагӣ набудем мо чиста барои ҳамун ғолиб шидани хидмона мақсад кӯшиш мекардем ки вай заинтересовани бишава мардум ай ҳамун пеша ки ягон ишиша ягон гап мега ушуша вай интрига уже сахт мешава дар байни мардум хел мекуна ки мо ҷо дар противи маҳаллаи вай гуфтаистем противи кӯчаи вай гуфтаистем ё шумо фақат шумо ҳамдигар адресои ҳамдигар да не ки мардум бисёр хато мефаҳманд ки шумо ҳамаро аскаблат кардем вестад ин ки хатое ки даша мухлисо биданд ки медонанд баъд вай проблемаи дасткашӣ мешуда хайна бача стопара файрод кардем стопа ягон гапи гуфти ягон гапи лишни нагуфт омад гапша гуфт тайёр буда трекош трекш баданст ки дуруст пас мебуромада дар канали худаш плюс ро афтода нашуда дар хизматай бачаи мардак ягон гапи лишни нагуфт не ки гуфт ки ман 2 сол пасам темаи батл боша ман гуфт давом метим батл ва мезанам ленмастер када ленмастер ки худаш дар барнома пешани бо гуфт ки ман кимкай ба тамошо кард гуфт кимкай гуфт ман нема уже пешаи ман дида будам ки вай гуфтан намекунам ба манам ягон каси мақсад агар желание карданаш набоша ман ҳеч кара заставид маҷбур намекунам карданда ман ҳамин хаша мақсад просто гуфта будам ки гуфтаним ҳозирам ки ман задни ход задагӣ набудам агар мешидак манро мекардам ша не ки аки ози дални шиша худо медонам барое ки батла ман ози даже надидестам ягон кас батл куна инам мегам бо шумо худтон гуфте ки скоро 12 батл буда ҳардида удачи кадами ғолиб меоям маладес гап нестая ҳамаи бачаакои кида ҳамаи солдатои дурунда асоби намин призивҳои майскии ноябрьскии намин 2019 сабру тоқат бачаако ждат ки не ҳама иншоалло мебуроя берун бо то значит 2 сол будагита трекот мебуроя камкам карданаш мегирем иншоалло стоп намекунем не мухлисони стёпа фаҳмида гапша ҳар дар муддати 2 моҳ дар каналаш трекош мебурояд ҳатто ки як рӯз ак трекш набуромад бова нагӯем ки трекш набуромад интизор шавем гуфте ки и бачара гуфт чашма напӯшонем бача давом додеста 2 сол пасам боя бурга мегӯм гуфт ки ман мебурам темаи батл боша ман мебурам ханаки иша лен медона ки 2 сол сроки ама калонтарин калон
як сол чӣ нашда ки сола мумкин агон чӣ меша ки баъди хизмати баромадани Степа мебинем чӣ меша гуфти ва ки Степаҷон хуш омада бурдига брат ҳазор раҳмат ки гапи мо рад накарда омадӣ морам рости гап як телефон шуд ман хукам ки ту ленда гапоша фаҳмиди агон темаи дитор шуд ки омади зангам задӣ ки ту гуфтеси ки ҳасаби кам пеш ай хизмат ма тара занг задагӣ будам гуфтам бия якта гап занем ту гуфти оли акол вақт нест дор мешавӣ хай вақтат нава мешуд хайш гап ҳамин 2 моҳ гузашта вақташа ки ина омад гуфт чизе буд гапҳоро гӯш кардем таваккалтон ба худо шумо дар канали Нигматовен суҳбат бо Нигматов Степа дорем подписатсия кунед гуфте ки пешравии шумо каналш гуфте ки канал фақат трекҳои хуча кори хуча вале бо насиб боша як ду рӯз темош соз шуда баъд бо якша хизмат видеоша парфтан мегира шумо тамошо кунед таваккалтон ба худо хуш омадед ҳамаи бародару реперода ҳамада пешравӣ хонем бачакҳо сол соли хитона дирзайте иншолла ҳамаи дасту меоям мо хай дар ҳамин қарибиякои зинда бошӣ бачак таваккалтон ба худо худоҳофиз